салом алейкум, хуш омадед ба канали ман дар ютуб. имрӯз мо дар бораи маладая семья, оилаҳои ҷавон чӣ хел аз тарафи давлат маблағ субсидӣ мегиранд барои хона харидан, ба кадом роҳ мегиранд. вақте ки зану шавҳар ҷавонанд, ҳарду шаҳрванди русия ҳастанд, закси қонунӣ доранд, онҳо сину солшон масалан аз 20 боло бошаду аз 35 гузаштагӣ набошад, баъди 20 солагӣ масалан оиладор шуда бошанд, онҳо муроҷиат мекунанд аввал банк барои гирифтани ипотека хона. банк ба онҳо иҷозат дод, ҳатман онҳо бояд ҷои кор дошта бошанд, ақаллан яке аз онҳо ҷои кор дошта бошад, чунки справка доход даромад бояд нишон диҳанд дар банк ки мо кор мекунем. банк вақте ки ба онҳо иҷозат дод ки ба шумо маблағ медиҳем, банк худаш дарав мегӯяд чӣ қадар маблағ ба шумо мисол медиҳад. баъдан иҷозат ки шуд, шумо ҳамон вақт мисол параллелна метавонед ки ба воситаи госуслуг дар МФЦ ба администратсия город ҷои зист, ҷои регистратсия ариза пешниҳод кунед оиди гирифтани субсидӣ, оиди гирифтани маблағи ҳамин субсидӣ ёрдам аз тарафи давлат ҳамчун оилаи ҷавон. вақте ки шумо ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод кардед ҳамроҳи ариза дар МФЦ ба воситаи госуслуги худатон, госуслуг доред, дар МФЦ ариза пешниҳод кунед, мутахассисони МФЦ хубтар мефаҳмонанд ва хубтар ҳуҷҷатҳои шуморо скан карда равон мекунанд ҳамроҳи аризатон ба администратсия город. ба администратсия город наравед, муроҷиати даҳонӣ накунед, ин бефоида аст. фақат ба воситаи госуслуг дар МФЦ ба администратсия город ариза ва ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод кунед. вақте шумо пешниҳод кардед, аз ин тараф банк ба шумо иҷозат додааст ки пул медиҳад, аз он тараф субсидӣ ки талаб кардед ҳамчун оилаи ҷавон, ва агар ба шумо иҷозат доданд ки ба шумо субсидӣ медиҳем ва муҳлат медиҳанд. вақте муҳлат доданд, дар ин муҳлат шумо бояд хона кӯбед. хона ки ёфтед, нарху навои хона маълум мешавад. баъдан шумо имконият доред ки хонара ки харидед ба воситаи банк, ҳамон маблағе ки субсидии давлат медиҳад, ҳамон маблағ ба банке ки шумо қарз мегиред ба банк меравад, ҳамон ба банк мегузарад. яъне ки 30% пули хонаам инам маблағи хуб аст. агар фикр кунед на хона 3 миллион бошад, масалан гирем аз 3 миллион 30%аш давлат метиҳад, 4 миллион бошад, 5 миллион бошад, 30%ашро давлат пардохт мекунад барои оилаҳои ҷавон. вақте ки оилаҳои ҷавон масалан агар ва ё навбат истанд, навбати онҳо яке аз ҳамсарон 36 сола шавад, аллакай рад мешавад, отказ мешавад. барои ҳамин оилаҳои ҷавоне ки аз 20 сола он тараф оиладор мешаванд, шаҳрванди русия ҳастанд, ҳарду зану шавҳар масалан ҷавон ҳастанд, яке аз онҳо кор мекунад ё 2 нафар кор мекунад, имконияти хона гирифтан доранд ба воситаи қарзи ипотекӣ аз банк ва имконияте доранд ки давлат ба онҳо субсидии 30%, яъне ки кӯмак мекунад. ҳамон маблағро шумо гирифта дар банк меспоред, пули ҳамон яъне қарзи ипотекӣ шумо кам мешавад. ва саволҳо оиди ин бошад, оиди ҳамин маладая семья, дар поёни комментарияҳо нависед. вақт шавад боз ҳамин хел видео карда пешниҳод мекунам. дар видеои пештара ман оиди субсидӣ суҳбат кардам. зиёд инсонҳо саволҳо доданд. ман хоҳиш мекунам видеоро бо диққат гӯш кунед, бо диққат гӯш кунед, сарфаҳм меравед. яъне ки чизере нафаҳмидед, марҳамат, ҳама госуслуг доред, МФЦ доред, ба МФЦ муроҷиат кунед, ба воситаи госуслуг ариза супоред ба администратсия город оиди субсидӣ. нафароне ки агар имконияти субсидӣ гирифтан доранд. дар видео гуфтам пештара видеода ки киҳо имконият доранд. такроран масалан ба саволҳо имконияти ҷавоб додан надорам. чизе ки ба шумо нофаҳмо бошад, марҳамат, ҳама МФЦ доред, муроҷиат кунед. госуслуг доред, дар саҳифаи госуслуг дарояд, услуги ҳаст, ҳамааш падрият мебароянд. шумо ба кадом идорае ки муроҷиат кунед, ҳамонро зер кунед, худаш мебарояд ки аз тарафи давлат чӣ имтиёзҳо дода мешавад, ба киҳо дода мешавад, ба кадом оилаҳо дода мешавад, ҳамаш пурра мебарояд. сарфам наравед, ба МФЦ равед, дар саҳифаи ҳамон госуслуги худатон медарояд дар МФЦ, ҳамаашро мефаҳмонанд мутахассисон. ариза супоридан, ба куҷо ариза месупоред, кадом ҳуҷҷатҳо лозим, ҳамаашро ба шумо мефаҳмонанд. шумо фақат қонунӣ аризаи хатӣ ҳамроҳи ҳуҷҷатҳо ҳатман супоред, ба кадом идорае набошад, хо социални защита, хо администратсия город, хо пенсиони фонд ки ҳози социални фонд мегӯям. шумо фақат рафта даҳонӣ муроҷиат накунед,
фақат ба воситаи госуслу ва воситаи инфексия, чунки бо ҷавоби хатӣ гиред. дар амони Аллоҳ бошед. саломат бошед.